салом ба ҳамаи тамошобинон, хушомадем ба канали Арзанда. имрӯз ҳамроҳ дар мултиварка манту тайёр мекунем. ман аллакай дар ин ҷо зуволаҳои мантуро гирифтам. дар ин ҷо 1 то тухм, каме намак, об ва орд андохтам ва ба дохили манту дар ин ҷо гӯшти гов, гӯшти гӯсфанд ва пиёз мебошад. ва ҳаракат кунед ки гӯштро худатон майда реза кунед, боз ҳам бамаззатар мешавад манту. ва агар ки гӯшти шумо камравған бошад, агар метавонед ки равғани гӯсфанд андозен ё ки равғане ки хӯрок тайёр мекунед, ана ҳамон равған каме андозен, боз бамаззатар мешавад. дар ин ҷо ман равғани гӯсфанд надоштам, каме гӯшти майда карда яъне қима кардаи гӯсфандро доштам, барои ҳамин каме андохтам. хуб, акнун каме намак мепошем ва каме дигар мурч меандозем. тамошобинони гиромӣ, акнун мегузарем ба тунук кардани зувола. ман зуволаро тунук кардам. ҳаракат кунед ки зуволаро он қадар тунук накунед. хуб, акнун зуволаро мебурем. ман зуволаро майда кардам ва акнун ба зувола кам-кам гӯшт мемонему мепечонем. ҳаракат кунед ки зуволатон он қадар тунуки бад накунед. боз як хело ҳастанд ки зуволаро бе ҳадди бад тунук мекунанд. рости гап, дар вақти хӯрдан хамиро умуман ҳис намекунед, ё ки боз аз ҳадди бад зиёд гӯшт меандозанд. акнун ана ҳамин намуд мепечонем шуна. бинен чӣ хел майдача хушрӯ шуданд. мумкин бисёриҳо гӯянд ки аз ҳадди бад майда кардед. аз сабабе ки ман дар мултиварка мекунам, барои ҳамин ман майда кардестам. агар ки мантупазак бошад, агар боз калонтар мекардам. тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки мебинед, ман аллакай ҳамаи мантуҳоя гирифтам. ман каме равған молидам, гуфтам яке нохост начаспанд. барои ҳамин ҳозир акнун мемонем мантуҳоя ки пазанд. тамошобинони гиромӣ, зуволаи ман зиёдтӣ кард ва акнун ман ҳозир зуволаро ба яхдон яъне ба морозилник мемонам ва насиб иншоаллоҳ рӯзҳои наздик бо хонума ё ки гулманту мекунем. тамошобинони гиромӣ, ин сеюм бор аст ки ман дар мултиварка манту мемонам. ҳаминаш безеб ки мана ҳамин якта ҳастам. барои ҳамин маҷбур мешӣ ки як бор не балки чанд бор мони 40 дақиқагӣ тайёр шавад. барои ҳамин ман ҳамаи мантуҳоя тайёр кардам, печондам ва дар ана ҳамин хел паднос гирифта дар яхдон мондам, яъне дар морозилник мондам ки то ки безеб нашавад. мана бинен ҳамаш хушрӯ истодагӣ.
ях кардагӣ тамом. Агар ки шумо ҳам тамошобинони гиромӣ мантуҳотон бисёр шавад, дар мантупазактон ҷо нагиранд, агар метавонед ҳамин хел ҳамаша печонда дар ягон поднос гирифта дар яхдон монед. Метавонед пага пазен ё ки метавонед як ҳафта паз тайёр кунед. Ҳамаш ҳамин хел хушрӯ ях кардагӣ меистанд. тамошобинони гиромӣ, мантуҳои мо ҳам тайёр шуданд. шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. ба ҳамаи шумо иштиҳои таом. тамошобинони гиромӣ, ман ҳамин қадар мантуҳои ман зиёдӣ кардан монданд ва ман яхдонда монда будам ях карданд ва субҳи саҳар акун ман як пакети алоҳида гирифта боз дар яхдон мемонам ва ягон рӯзи дигар ҳатман боз тайёр мекунам манту. тамошобинони гиромӣ, боз мехоҳам ба шумо ана ҳамин намуд чойи қоқро нишон диҳам. Агар ки дар мағоза бинед хариданӣ шавед, агар нахаред, ин чойи қоқ умуман мазза надорад. ҳамин қадр бемазза ки на ин ки чойи қоқ, балки мегӯӣ ки крахмал хӯрдести. бовар кунед тамошобинони гиромӣ, ман дидам беҳад бӯи хушрӯ кард. бо харидам як моҳ бозае ки ҳамин чойи қоқ истода. барои ҳамин тамошобинони гиромӣ бинен ва ай мағоза ихел чойи қоқро нагирен. агар ки ягонтаи шумо ҳамин намуд чойи қоқро чашида бошед, дар комментария нависед ки кани чӣ хел ҳаст. Ана мехаем. Вкусним да? Ой, я Ну хавай дона кушать ҷудо мекунем. Не, дона коша ман ин талеркада мегири, на чакони. Дона кушрав якиш. Амка, амка. Дона. Дона кашвай дай. Ана. Мишка чашка си мешинан мехраду. Мишка ям ням кадиса. аз остино ҳама ҷо табтар меша, ҳама ҷо шира мешадам. Дута донак дошта? Аҳа. тамошобинони гиромӣ, мехоҳам гаштничое нишон додан. Бинед чӣ хел тухм кардиянд, хела бисёр. берун имрӯз ҳаво камтар гирифтагӣ. Рафтем Нилуфар. Мо берун равем як бор бинем кани дадаш омадестан ё ки не. Да, рафтем. Берун шамол камтар. Неке ҳаво нағз. Берунда ай беғарзи чумчуқо ҳеҷ канест. Бу буро рафтем. Буро охир рафтем бинем кани дадаш омадад ё ки не. Появзолои боча пана пӯшида. Биё попоша рост пӯшем, баъд рафтем. Рафтем. Дастиша мандате. Оста яке аюсу мошина броя. Тангем яке меброя, барои ҳами оста. Аҳа, биё. Инҷода чӣ хел гул бисёр, бинен қадиман барин, баландиш. Баяш чани Нилуфар. Чӣ хел гулҳои нағз будай, баланд мешудиянд.
бо ҳам поёнашда аллахош пишру. Ман хел намедонам ростикам номашон чи фикус мегун чи мегунша мада маҳқул ёки чӣ хел ранги пальма барин неки бисёр хушрӯ ҳавлида бисёр хушрӯ метавад. Бинен тамошобинони гиромӣ чӣ хел зурай. Мана ин намуд растания як тамошобин гуфтанд ки ин дикий виноград ҳаст. Дикий виноград гуфтанд, чӣ хел гуфтанд, ҳамин хел гуфтанд. Бинен чӣ хел пурра заборда шинондагӣ хушрӯ сабз. Бинен болои дароза кати ҳам хел хушрӯ. Манда маҳқул ҳам хел зур кардагӣ. Машинаида даштам шишти рафтем ака хона. Хона мери ё ки не? Сангора партов қандора дид. Рафтем ака хона рафтем. имрӯз шавҳари ман хела помидор овардиан ва ман имрӯз мехоҳам каме зберавой кунам барои зимистон ва дар яхдон монам, яъне дар морозильник ҳамаша монам. Ман барои зберавой помидор, болгарии сурх ва чеснок истифода мебарам. Дар аввал помидорро 4 тақсим мекунем ва ҷойҳое ки дар кор нест бурида мепартоем. тамошобинони гиромӣ ҳаракат кунед, ан ҳам хел помидорҳои мулоим барои зверабой, барои шакароб кардан, банкада маҳкам кардан, ан ҳамин хел помидорҳо гиред. Боз ҳастанд дигар намуди помидорҳо ки ба монанди олу ҳастанд ва хушк ҳастанд. худи ҳамун помидорҳо низ номашон ҳам хел олумонанд ҳастанд. ин хел помидорҳое ки хушк ҳастанд ва ёя дар банка салёни карда маҳкам кардан бисёр хуб аст, бисёр нағз мебиён, ҳам хушрӯ мебиён, намекафанд. бо бодаринг маҳкам кардан ё ки ҳамин хел пура помидори холӣ маҳкам кардан бисёр нағз мешаванд. барои ҳамин ин помидорҳое ки мулоим ҳастанд барои зверабой, барои шакароб кардан нағз ҳаст. акнун ман ҳозир ҳамаи ин помидорҳоро аз гӯшт майдакунак мегузаронам. ман ҳамаи помидорҳоро гузарондам ва акнун болгарии сурх ва чеснокро аз гӯшт майдакунак мегузаронем. тамошобинони гиромӣ, ман ҳамаи маҳсулотҳоро аз гӯшт майдакунак гузарондам. ана ҳамин қадар шуданд. боз шумо агар ки ягон хел кабути дошта бошен, укроп дошта бошен, метонен андозен. боз метонен қаламфури тез андозен агар ки қаламфур дошта бошен, ё ки агар ки шумо боз тез хоҳен агар метонен бисёртар чеснок андозен, метонен болгари сурх наандозен, хоҳен сабзаша андозен, хоҳен зард, ё ки умуман наандозен болгари. ҳамин хел помидор ва чеснок. боз метонен сабзи андозен, метонен боз помидора худаша хел холӣ бе ягон чиз маҳкам кунен, як бор ҷӯшонда, ё ки метонен ҳамин хел наҷӯшонен, ҳамин хел гирифта яхдонда монен. агар ки дар банка маҳкам кардани хоҳен, хубтараш ки як бор ақаллан ҷӯшонда баъд дар банка маҳкам кунен. ками дигар намак мепошем ва акнун мемонем ки помидорро каме ҷӯшанд. тамошобинони гиромӣ, зверабои мо ҳам тайёр шуд. ман каме хунук кардамшам. агар ки шумо дар банка маҳкам кунед шарт нест хунук кардан. акнун дар ана ҳамин намуд бутилкаҳо ман ҳамаи зверабойро меандозам. тамошобинони гиромӣ, ман ҳамаи зверабойро ба 3 бутилка ҷо кардам. ҳамагӣ 3 то шуд. ман бутилкаҳоро он қадар пур накардам. гуфтам ки яке бо дар яхдон накафанд, барои ҳамин камтар ҷо мондам. ва акнун бутилкаҳоро ба яхдон, яъне ба морозильник мемонем.